додгоҳи олии Тоҷикистон Неъматулло Назиров сокини 43 солаи деҳаи Муҷихарфи ноҳияи Нуроободро ба ҷурми узвият дар гурӯҳи Мулло Абдулло ва куштор дар солҳои навадум ба 15 соли зиндон маҳкум кардааст. Мақомоти Додситонии кулли Тоҷикистон рӯзи 13 январ гуфтанд, ин ҳукми додгоҳи олӣ охири моҳи декабри соли гузашта содир шуд. То ба ҳол маълум нест, ки оё наздикони Неъматулло Назиров аз рӯи ин ҳукм шикоят бурдаанд ё не. Инчунин ба сабаби пӯшида гузаштани мурофиаи ӯ маълум нест худаш дар толори додгоҳ чӣ гуфтааст. Неъматулло Назиров моҳи сентябри соли гузашта аз тарафи нирӯҳои пулис боздошт ва дар навори бозпурсиаш гуфта буд, ҳарчи дар солҳои навадум Мулло Абдулло барояш фармуд иҷро кардааст. Абдулло Раҳимов, раҳбари як гурӯҳи мусаллаҳи мухолиф, шарти сулҳи ҳукумат ва нирӯҳои оппозитсиони тоҷикро напазируфт ва солҳо бо ҳукумат муборизаи мусаллаҳона мебурд. ӯ дар соли 2011 дар як амалиёт дар водии Рашт кушта шуд. дар навори бозпурсии Неъматулло Назиров дар моҳи сентябр, ки вазорати умури дохилии Тоҷикистон пахш кард, гуфта мешавад, вай аз соли 1993 то 1998 бо супориши Мулло Абдулло дидбонгоҳ ташкил карда ба куштори мардуми оддӣ ва низомиён даст задааст. Додситонии кул ҳам мегӯяд, моҳи июни соли 1996 Назиров ва ҳамроҳонаш ба мусофирбари ҳомили низомиён ва шаҳрвандони оддӣ ҳамла карданд, ки дар натиҷа 7 нафар кушта ва 6 тани дигар, аз ҷумла як наврас захмӣ шуданд. Сабриддин Асроров, хусури Неъматулло Назиров, дар навори вазорати умури дохилӣ мегӯяд, пас аз соли 1998 домодаш 2 граната ва як автоматро ба ӯ супурда худаш ба Русия рафта буд. Ин мард дар ҳоли боздошт ва зиндонӣ шудааст, ки ахиран мақомот аз боздошти яке дигар аз ёрони Мулло Абдулло хабар доданд. баъзе собиқадорони мақомоти интизомӣ мегӯянд, дар солҳои навадум баррасӣ ва муҳокимаи аъзои гурӯҳҳо кори осоне набуд. онҳо мегӯянд, ҳоло вақташ расидааст, то парда аз рӯи бисёре аз парвандаҳо бардошта мешавад. аммо бархе аз мудофиёни ҳуқуқи башар мегӯянд, набояд аз ҳодисаҳои гузашта сӯистифода шавад.